салом бинандагони хабар тиҷи. Хабари хуш он аст ки шаҳрвандони хориҷие ки бо шаҳрвандии Русия издивоҷ мекунанд, барои гирифтани моҳри РВП асос мегиранд. ғайр аз он, РВП қадами аввал барои шахсоне мебошад ки мехоҳанд дар Русия зиёда аз 3 сол зиндагӣ кунанд, зеро пас аз 8 моҳи зиндагӣ дар РВП шумо аллакай иҷозатномаи истиқоматӣ бемаҳдудро гирифта метавонед ва сипас шаҳрвандии Федератсияи Русияро соҳиб мешавед. сарфи назар аз он ки издивоҷ бо шаҳрванди Федератсияи Русия асоси хусусӣ аст, мо ҳар рӯз ба мушкилот дучор мешавем, ки аз ин ба даст овардани РВП мушкил мегардад. имрӯз мо мушкилҳои асосии бо онҳо дучоршавандаро таҳлил хоҳем кард. умедворем ки ин мақола ба шумо дар тарроҳии издивоҷ РВП кӯмак хоҳад кард. шумо метавонед барои РВП танҳо дар минтақа дархост кунед, ки дар он ҷо ҳамсар шаҳрванд Федератсияи Русия қайди доимӣ дорад. муҳим аст ки дар суроғаи ҳамсар онҳо ба қайд гирифта шуда бошанд. издивоҷро барои дурандешӣ тафтиш кардан мумкин аст. аз ин роҳ ба шумо лозим аст ки барои ҷавоб додан ба саволҳо омода бошед. агар шумо ҳангоми хондани чизи дар боло навишташуда мушкилотро набинед, пас аз шумо метавонед бехатар ҳуҷҷатҳоро ҷамъ оваред ва кӯшиш кунед ки РВП гиред. дӯстони азиз, ин РВП гирифтан хеле ҳам ҳозир ба воситаи издивоҷ кардан бо ҳамсари масалан Федератсияи Русия, шумо тариқи ҳамон РВП-ро мегирем ва хеле дида истодааст ки хеле осон шуда истодааст ки РВП гирифтан ва вид на жительство бессрочна шудагӣ аст. ҳозир шумо метавонед пас аз 8 моҳи РВП месупоред ва мегиред вид на жительство. баъд аз вид на жительство шумо ба остонаи гӯем паспорт қадам мемонед ва он гоҳ хушбахттарин инсон мешавед. ҳатман дар комментария нависед.